рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон имсол дар тоҷикистон дар муқоиса ба солҳои пеш ором ва бидуни баргузории чорабиниҳои тафриҳӣ гузашт. қабл аз пандемияи коронавирус дар ин рӯз дар тоҷикистон барномаву маъракаҳои мухталифе баргузор мешуд ва гурӯҳе аз кӯдаконро сарҷаму хушҳол дидан мумкин буд. волидон ҳам аксарият ин рӯзи худро барои атфолашон бахшидаву якҷо ба сайри шаҳр мебаромаданд. аммо коронавирус имсол ин ҷашнро дар баробари дигар иду ҷашнҳо ба ҳам зад. дар рӯзи ҷаҳонии кӯдакон радиои озодӣ бо се навра суҳбат кард ки ин рӯзро дар чордевори хона таҷлил карданд. азиз 10 сола аст ва мехоҳад кайҳонавард шавад. дар рӯзҳои ta'тил ки ҳатто ба кӯча баромадан номумкин аст, ӯ бо кӯмаки модараш дар бораи ҷирмҳои осмонӣ маълумот мекобад. азиз мегӯяд ҳар сол дар рӯзи ҷаҳонии кӯдакон ба сайругашт ва тамошои шаҳр мебаромаданд, аммо ин субҳ модар гуфт имсол аз хона берун намераванд ва ҳамроҳ идро дар хона таҷлил мекунанд. дар тоҷикистон 1 моҳ аст ки кӯдакон ба сабаби таътил дар мактабу боғча дар хона ҳастанд. набуди дарсҳои онлайнӣ ва барномаҳои вижаи фосилавӣ барои аксар кӯдакон таълиму тарбияи онҳо дар хонаводаҳоро сахт кардааст. марҷона ҳалимзода хонандаи синфи 4 дар шаҳри ваҳдат аст. миҷгона модари Марҷона мегӯяд набуди иртибот бо дӯстону ҳамсинфон духтарашро зиёд гӯшанишин кардааст. ӯ мегӯяд тамошову сайругашт бо духтараш дар рӯзи ҷаҳонии кӯдак як баҳонаи хубе буд, аммо имсол он ҳам номумкин аст. аммо ба фарқ аз азизу Марҷона, Аминаи 13 сола дар ин рӯз дар яке аз деҳаҳои дурдасти Ховалинг саргарми бозӣ бо хоҳаронаш аст ва гоҳи дигар ба модараш дар кори ҳавлӣ кӯмак мекунад. падараш мисли садҳо муҳоҷири дигар дар Русия аст. аминаро парвои рӯзи кӯдакон нест ва танҳо бесаброна омадани падар ва тӯҳфаи ваъдагии ӯро интизор аст. Шарифгул модари Амина мегӯяд кӯдаконаш баъди эълони карантин дар хона ҳастанд ва ягона машғулияти онҳо бозӣ дар саҳни ҳавлӣ ва кӯмак ба ӯ аст. амина аз насли кӯдаконест ки беҳузури падар ва дар баъзе маврид дар ғайби падару модар ва дар тарбияи бобову биби ба воя мерасанд. ӯ хуб медонад ки падар барои таъмини онҳо ва беҳбуд бахшидани вазъи иқтисодии хонавода дар муҳоҷират аст, аммо боз ҳам мисли ҳар кӯдак намехоҳад падар аз наздашон дур бошад. тақрибан нисфи аз 9 миллион аҳолии тоҷикистонро кӯдакон ва наврасони зери синни балоғат ташкил медиҳанд. ҳазорон нафар аз ин атфол аз замони кӯдакӣ ки овони чун гул ба чаман саркашидани онҳост, кашидани бори аробаи зиндагии хонаводаҳои худро бардошт мегиранд.